бозии ду бошгоҳи футболи тоҷикистон истиқлоли душанбе ва хуҷанди хуҷанд дар доираи ҷоми конфедератсиони футболи осиё бетамошобин баргузор мешавад. дар ин бора дар як нишаст бо ҳузури масъулини AFC ва федератсияи футболи тоҷикистон хабар дода шуд. сармураббиёни ҳар ду бошгоҳро ин ҳолат нигарон кардааст. мутаассифона муҳити бозӣ ба иллати бемухлис доир шудани он барои мо хуш нест. зеро бошгоҳи мо мухлисони зиёд дорад ва мо аз кӯмаки бозигари 12 маҳрум шудем. вале умедворам ки онҳо бозии моро тариқи пахши мустақим тамошо хоҳанд кард. ин фазои футболӣ нест. махсус дар Хуҷанд мухлисони зиёд ба бозии мо меоянд. фикр мекунам ин барои мо ва ҳам барои рақиб нохуш аст, вале намешавад гуфт ки ин омили калидист. бозӣ бояд хуб гузарад. вазорати тандурустии тоҷикистон бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ тавсия додааст ки ба иллати хатари коронавирус чорабиниҳои оммавӣ дар кишвар коҳиш дода шавад. федератсияи футболи тоҷикистон ҳам тасмим гирифт ки бозии ҷоми AFC миёни ду бошгоҳи кишвар бидуни тамошобин доир карда шавад. дастаи хуҷанди хуҷанд ки дар даври интихобӣ бошгоҳи нефтчии қирғизистонро шикаст дод, ба даври гурӯҳии ҷоми AFC роҳхат гирифт. вазифаи мо дар ҳар як бозӣ пирӯз шудан аст. фардо мо бозии хуб нишон доданем ва фикр мекунам ки пирӯзӣ насиби мо мешавад. ман ва дастам талош дорем дар ҳар як бозии чемпионат, ҷоми AFK ва ҷоми Тоҷикистон бозии беҳтарини худро нишон диҳем. қаҳрамони тоҷикистон дастаи истиқлоли душанбе ки дар даври интихобии лигаи қаҳрамонҳои осиё аз тими Ал-Аҳлии Арабистони Саудӣ шикаст хӯрд, мисли солҳои қабл барои ба даст овардани ҷоми AFC мубориза мебарад. дар назди дастаи мо вазифаҳои аз ҳама баланд гузошта шудааст. аввалан аз гурӯҳ баромадан ва баъдан ғолиб шудан дар ҷоми AFC. мо ба ҳар як бозӣ ҳамаҷониба омодагӣ мебинем. рақибонамонро хуб меомӯзем ва тактикаи бозии мо ҳамеша дигаргун мешавад. бозии даври аввалии марҳилаи гурӯҳии ҷоми AFC 2020 дар гурӯҳи D миёни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд 11 март дар варзишгоҳи марказии Душанбе баргузор мешавад. ба ҷуз аз ду бошгоҳи Тоҷикистон, ба гурӯҳи D дастаҳои Олтин Асир, қаҳрамони Туркманистон ва Дордой, қаҳрамони Қирғизистон дохиланд.